ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ ба кулли мардуми мусалмонони дунё. Ман ҳастам Ҷаҳонгир дар канали Хайри Муҳоҷир. Саломи хидмат ба ҳар як тамошобин, ҳар нафаре ки моро тамошо мекунад, саломи хидмат ба ҳар яктатон мерасонам. Ва гуфтани он ҳастам ки бародаро, апа, хоҳаро, акаву додарони азиз, ҳами канали мо, мақсади мо аи канал як бародара, як хоҳара, як апае ки дар ҳами ғарибӣ ҳастанд, мақсад ёрдам кардан ба ҷамъи ҳамаи бародарон. Мақсад мо рафта он бародара навор мекунем, номерои картаи худшона, номерои телефонҳои худшона мемонем, ҷамъ мекунем сума, бемор бошад ҷамъ мекунем, личение мекунем, дар кор бошад Тоҷикистон рӯй мекунем. Хулоса гап ки ҳами канали мо, мақсади аи канали мо якҷоя шудани мардуми тоҷик дар шаҳри ғарибӣ, дар шаҳри Россия. Барои ин бародарои азиз, ҳамин видеоро чи дар каналҳои Инстаграм мебинем, ё ки дар ТикТок мебинем, ё ки дар Телеграм, ё ки дар дигар чизе Ютуб дар медурем, просто ба забони тоҷикӣ наминҷа оператор менависа Хайри Муҳоҷир, наминҷа мебироя Хайри Муҳоҷир, просто нахе поиш мекунӣ, мебироя. Ай шумо фақат чия як подписатсия мекунем, колокольчик мечаҳем ки ҳар як видео, ҳар як чи мо мекунем хайрда ҳама якҷоя шем. Барои ки мегӯям ку имрӯз ма дар пастиам, пага як таи шумо дар пастиам, бо пага як аз як бародарга дар пастия. Барои ин бародарои азиз, аз ҳаматон хоҳиш, ҳамчун бародарона хоҳиш, биё якҷоя мешем, ҳама касе ин канала обод мекунем. Масалан ҳама касе ма чӣ навори чӣ мекунем, ана якҷоя дастгирӣ мекунем, апай, хоҳаре, акай, додарай, мақсад якҷоя ҳама касе дастгири якдигар мешем. Ва як чи сюрпризга гуфтанӣ ҳастам, сюрпризи бобугия гӯш мекунем. Рафтем азиз, ман гуфта будам ку сюрприз чияй. Ҳамин канале ки мо ҳар як бемора, ҳар як бародаре ки имрӯз мо да мақсад муроҷиат мекунем, ёрдам мекунем, ана ёрдами ҳамин ду нафар бениҳоят бисёр расидагия ду нафаре ки ҳозир ман шуморо вода муаррифӣ мекунам. Якум шахсияташ Наврӯз Валиев меган, яъне Навик МС. Ҳамин бародар ва Шаҳриёр Ҷалилов, яъне Шахер, ҳамин ду бародар бениҳоят дар ҳаминҷа саҳмои хуб гузарондагиянд. мақсад дастгирӣ аз ҳисоби каналам, аз ҳисоби ҳама тарафа, аз ҳисоби молиявӣ, аз ҳисоби ҳама чӣ ба мо ёрдамои бениҳоят хуб кардан. Мақсади ман фикрҳои шуморо фаҳмиданай ҳамун ду бародара ман аз Тоҷикистон даъват кардам. Иншоалло рӯзҳои наздик ба шаҳри Москва меоянд, бо хайрҳои худшона мерасонанд, мерем сиёмка мекунем, бар ҳар як бародари, хоҳари, апай мерем сиёмка мекунем, бо бинем бародаро хайр мекунанд, худтон мебинем ба чашмои худтон ки ҳам бародаро аи худи Тоҷикистон ва Москва. Ман имрои худам даъватшон мекунам. Акай Наврӯз, акай Шахер, агар тамошо карда бошед видеои мара, худе дар респект, уважуха, мухлисодам уважуха ҳамада, ина даъваттон мекунам ба шаҳри Москва. Бихезен ина биёен, наҷао як меҳмондорӣ ба қувваттон мекунем. Адуши ҳазор раҳмат ба ҳамаи нафаре ки ҳанӯз то ҳанӯз дар бари ма будем, ба ҳамин ду акам ҳазор раҳмат кардон ки мара дастгирӣ кардан. Дар дастгирии мо икадричка намекунад, дар дастгирии мо мақсад ҳамино будан. Адуши ака шуморо даъват мекунем ба шаҳри Москва, ждат мекунем. Аэропорт омаданашондан боз сиёмка мекунем, мепартом то ҳамаша нишонтон метем. Бародарои азиз, акаҷон интизор мекунем дар шаҳри Москва. Мухлисои Навик МС ҳама каса медурем дар канал подписатсия мекунем, дар комментари просто медурем ҳама каса агар хоҳем ки ҳамин акаи Наврӯз, Навик МС, Шахер хоҳем ба Москва биёянд, ҳама каса дар ҳамин комментари менависем ки мо ждаттон дорем. Барои ин бародарои азиз, ҳама каса медурем лайкаи номи акаи Наврӯз, аи Шахер, ҳар чӣ медурем, навик подписатсия ҳама медурем. Барои ин салому алайкум ва раҳматуллоҳ.